дар вохӯрӣ бо сокинони ноҳияи Рошткалъа, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини ширкати барқии Помир Энерҷи иштирок намуда, зимни вохӯрӣ раиси ноҳияи Рошткалъа Лоиқ Назаршохзода барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос намуда қайд дошт ки сокинони ноҳия барои ободонию созандагии диёри хеш кӯшиш намуда рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ноҳия сол аз сол рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмудзода Насрулло сипоси сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати иштироки фаъолонаи бошандагони ноҳия дар маъракаи муҳими сиёсӣ интихобот баён намуд. зикр дошт ки соли 2020 гарчанде хуруҷи бемории сироятии нави COVID-19 ба пешрафти рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакат таъсир гузошта буд, ба ин нигоҳ накарда аз ҷониби ҳукумати кишвар чораҳои зарурӣ ҷиҳати беҳтарсозии сатҳу сифати некуаволии мардум роҳандозӣ гардиданд. Маҳмудзода Насрулло қайд дошт ки соли 2021 барои миллати тоҷик соли басо муҳим дониста шуда, дар ин сол чорабиниҳо ва санаҳои таърихӣ мардуми тоҷикро интизор аст ки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, баргузории 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай ва дигар чорабиниҳо аз зумраи санаҳои асосии сол ҳисоб намуд. қайд дошт ки ноҳияи Рошткалъа гарчанде ноҳияи дурдасти кишвар ба ҳисоб рафта бошад ҳам, аммо пайваста таҳти таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат қарор дорад. аз ин рӯ вусъати корҳои ободонию созандагӣ, бунёди иншооти ҷашнӣ, бартарафсозии мушкилоту камбудиҳои ҷойдоштаи ин минтақа вазифаи асосии ҳукумати мамлакат ва сокинони ноҳия маънидод намуд. зикр дошт ки бо дастгирии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, бунёди 58 иншооти таъиноти гуногун дар қаламрави ноҳия нақшарезӣ шуда, дар соли оянда амалӣ намудани 15 лоиҳаи дигари сохтмонӣ дар назар аст. бобати омодагӣ ба ҷашни байналмилалии Наврӯз, баргузории озмунҳои илмию фаннӣ фарҳангӣ, мусобиқаҳои варзишӣ, котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмудзода Насрулло қайд намуд ки соли равон бо дастгирӣ ва амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман доир гардида аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ дар озмун иштирок намуданд. гуфта шуд ки аз ноҳияи Рошткалъа низ 66 нафар иштирокдорон дар даври вилоятии фаъолона иштирок намуда, 1 нафар то даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифт. дар хусуси истифодаи самараноки замин ва таъмини амнияти озуқавории кишвар таъкид шуд ки кишти картошка дар ноҳия гарчанде нисбати соли гузашта зиёд шуда бошад, аммо он қонеъ нашаванда аст, зеро бо паҳншавии бемории COVID-19 масъалаи озуқаворӣ дар мадди аввал қарор дошта, таъмини сокинон бо маҳсулоти худӣ вазифаи асосӣ дониста мешавад. гуфта шуд ки соли равон бо истифода аз таҷрибаҳои минтақаҳои дигари кишвар дар ноҳияи дурдастарини вилоят ноҳияи Мурғоб гандхона бунёд шуда, он самараи хубро нишон дод. котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуд ки дар ноҳияи Рошткалъа низ бунёди гармхонаҳоро зиёд намудан зарур аст. супориш дода шуд ки соли оянда ярмаркаи фурӯши маҳсулоти озуқа ҳарчи бештар дар ноҳия ба роҳ монда шавад. бобати пешгирӣ аз хуруҷи мавҷи дуюму сеюми бемории COVID-19 қайд дошт ки дар ноҳия соли равон бо нишонаи ин беморӣ 62 нафар бистарӣ шуда, фаф низ ба назар расид. аз ин рӯ даъват ба амал оварда шуд ки риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ва беҳдоштӣ пурра назорат карда шавад. дар рафти вохӯрӣ бобати омодагиҳо ба мавсими зимистон, дар ҳолати хуб нигоҳ дошта шудани роҳи ағбаҳо, захираи молу маҳсулоти корхонаю муассисаҳо маълумот манзур гардонида шуд. супориш дода шуд ки нақшаи даромади буҷети ноҳия пурра иҷро карда шавад. вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ҷумъа Далер Шофақир зикр намуд ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шароит дар ноҳияҳои дурдаст нисбати солҳои пеш беҳбудӣ ёфта, ҳукумати мамлакат кӯшиш менамояд барои рушди инфрасохтори минтақаҳои дурдаст тадбирҳои лозимиро амалӣ намояд. зикр дошт ки истиқлолияти энергетикӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, ширкати барқии Помир Энерҷи таҳти роҳбарии Амрихон Раимов барои таъмини сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо қувваи барқ кӯшиш намуда истодааст, аммо мушкилии нарасидани қувваи барқ соли равон дар тамоми манотиқи кишвар ба назар расида, сабаби онро камчинии миқдори муайяни об арзёбӣ намуд. гуфта шуд ки ба сабаби фактори беруна, яъне ивазшавии иқлим, манбаи асосии энергия дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, миқдори муайяни об дар дарёи Ғун кам шуда, боиси нарасидани нерӯи барқ дар маҳаллаҳо гардидааст. захираи об дар кӯли Яшику соли равон 30% кам шудааст ки ташвишовар мебошад. сабаби асосии мушкилиро вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурӣ аз як ҷиҳат камчинии об унвон намуда, аз тарафи дигар зиёд шудани талаботи муштариён ба қувваи барқ арзёбӣ намуд. таъкид дошт ки сокинон бояд нерӯи барқро сарфакорона истифода намоянд. супориш
дода шуд ки муассисаҳое ки тавассути гармкунаки барқӣ гарм карда мешаванд бо нерӯи барқ пурра таъмин бошанд. ҳамчунин барои таъмини муассисаҳои ҳудуди ноҳия бо сӯзишворӣ ният аст ки 84 аз 14 тонна ангиш ба наздикӣ ба ноҳия ворид карда шавад. ҷумъа далер шофақир, вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон бобати сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Себзор, сохтмони нерӯгоҳҳои барқии офтобӣ дар ҳудуди вилоят ва давом додани азнавсозии шабакаҳои барқӣ сухан намуд. дар хусуси дастгирии ятимони кул таъкид намуд ки бо ҳидояти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин қишри ҷомеа ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат қарор мегиранд. ҳамчунин баҳри ҳавасмандгардонии ғолибони озмунҳои фаннӣ ва фарҳангӣ дар байни хонандагони мактаб ва иштироки фаъоли баъзе аз наврасон дар мусобиқаҳои варзишӣ тасмим шуд ки мин баъд низ ин гурӯҳи ҷавонону наврасон аз ҷониби ширкати барқии Помир Энерҷи дастгирӣ хоҳанд ёфт. раиси ноҳияи Рошткалъа надоштани техникаи хоҷагии манзилию коммуналиро мушкилии асосии соҳа ном бурда, баҳри таъмиру азнавсозии қитъаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди маркази вилоят дар самти маркази ноҳия мулоҳизаҳои худро дар ҳузури котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмудзода Насрулло баён намуд. сокинони ноҳияи Рошткалъа низ дар навбати худ барои таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат изҳори сипос намуда ваъда доданд ки барои ободонии ин минтақа саъю кӯшиш хоҳанд кард. иҷлосияи шашуми давати шашуми маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Рошткалъа доир гардида, дар он масъалаҳои тасдиқи барномаи давлатии рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияи Рошткалъа барои солҳои 2016-2020, тасдиқи лоиҳаи буҷети ноҳия барои соли 2021 ва иҷроиши он дар соли 2020, ҳисоботи комиссияи доимии маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Рошткалъа оид ба иқтисод, буҷет ва андоз ва дигар масъалаҳои ҷорӣ мавриди муҳокима қарор дода шуданд. иҷлосияи шашуми давати шашуми маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Рошткалъа бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, раиси ноҳияи Рошткалъа Лоиқ Назаршозода ҳозиринро бо масъалаҳои иҷлосия шинос намуд. баъди интихоб шудани котибот аз рӯи масъалаи якум, сармутахассиси бахши иқтисод ва савдои ноҳияи Рошткалъа Манзаршоҳ Манзаршоев маълумот манзур намуда қайд дошт ки барномаи рушди иқтисодию иҷтимоии ноҳия барои солҳои 2016-2020 128 лоиҳа ба маблағи 237.5 миллион сом бе назар дошти маблағҳое ки сармоягузориашон муайян нашудааст дар бар мегирад. ин маблағҳо ба лоиҳаҳои бахши иҷтимоӣ, инфрасохтор, ҳифзи муҳити зист, ҳолатҳои фавқулода ва бахши таъминоти захиравӣ равона шуданд. зикр дошт ки тибқи нақша чорабиниҳо тӯли солҳои 2016-2020 бунёду барқарорсозии 133 иншоот нақшабандӣ гардидааст ки он аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ, маҳаллӣ, сармояи хориҷӣ, маблағҳои худӣ, қарзҳои бонкӣ ташкил медиҳад. раиси ноҳияи Рошткалъа Лоиқ Назаршозода қайд намуд ки таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин минтақаи дурдаст ноҳияи Рошткалъа хеле зиёд буда, барои рушди инфрасохтори ин минтақа аз ҷониби ҳукумати мамлакат чораҳои зарурӣ пайваста роҳандозӣ мегарданд. ин аст ки солҳои охир симои маркази ноҳия дигаргун шуда истодааст. таъкид намуд ки ҳар як сокини ноҳия бояд дар баробари ҳукумати мамлакат барои ободии диёр саҳмгузор бошад. вобаста ба масъалаи дуюми иҷлосия сардори раёсати молия ва андози ноҳияи Рошткалъа Хайрулло Карамбахшов баромад намуда қайд гардид ки соли 2020 бо истифода аз буҷети ҷумҳуриявӣ ва даромадҳои маҳалливу худӣ дар ноҳияи Рошткалъа як қатор корҳои ободонию созандагӣ амалӣ гардиданд. буҷети маҳаллии ноҳия барои соли 2021 аз рӯи даромад ба маблағи 31 миллиону 29 ҳазор сомонӣ, аз рӯи хароҷот ба маблағи 31 миллиону 200 ҳазор сомонӣ, бо дар назардошти касри буҷет ба маблағи 171 ҳазор сомонӣ пешкаш гардонида шудааст. буҷети худии ноҳия ба маблағи 30 миллион сомонӣ равона гардида, он нисбати соли равон 1.7% зиёд ба назар гирифта шудааст. раиси ноҳияи Рошткалъа қайд намуд ки барои рушди ин минтақа ва ғанӣ гардонидани буҷети маҳаллию худӣ дастгирии соҳибкорон бештар рӯи кор оварда шавад. зикр дошт ки бо шурӯъ гардидани сохтмони нерӯгоҳи обии барқи Себзор дар ноҳия имконият мебахшад ки сокинон бо ҷои кор таъмин гарданд. вобаста ба тасдиқи меъёрҳои андози маҳаллӣ, сардори нозироти андози ноҳияи Рошткалъа Хушбахшо Худоназаров ахборот дода қайд намуд ки новобаста аз таъсири касалии COVID-19 бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ ба андозаи 105.6% таъмин намуда, ба ҷои беш аз 4 миллион сомонӣ дар нақша пешбинӣ шуда, ба буҷет бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 4 миллиону 440 ҳазор сомонӣ ворид карда шуд ки он нисбати нақша 235 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. гуфта шуд ки дар буҷети худии ноҳия барои соли 2021 даромад аз тамоми субъектҳои хоҷагӣ дар қаламрави ноҳия ҷойгир буда ба маблағи 4 миллиону 203 ҳазор сомонӣ
زمانی مقرر کرده شده است. بابت مسئله زیرین از جانب وکیلان پیشنهادات منظور گردانیده شدند. در رفت اجلاسیه همچنین عاید اقتصاد، بودجت و انداز ناحیه رشتقلع از جانب نماینده کمیسیای دائمی مجلس وکیلان خلق ناحیه معلومات منظور گردانیده شده. قرارهای رئیس ناحیه که در بین اجلاسیه‌های پنجم و ششم دعوت ششم مجلس وکیلان خلق ناحیه قبول گردیدند تصدیق شدند. رئیس ناحیه рошткалъа لایق نظر شاهزاده قید نمود که سالهای آخر از جانب حکومت مملکت کارهای آبادانی و سازندگی در ناحیه рошткалъа افج تازه کسب نموده چندین انشاءات اهمیت اقتصادی و اجتماعی داشته مورد بهره برداری قرار داده شدند. تاکید نمود که من بعد نیز کارهای بنیادی رونق و رواج یافته با دستگیری پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ناحیه рошткалъа به یکی از زیباترین مکانهای کشور تبدیل خواهد یافت.